салом дӯстон, ин сол ҳам ба анҷом расида истодааст ва ин баҳонаи хубест то натиҷаҳоро ҷамъбаст кунем ва беҳтарин голҳоро ба хотир орем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компания 1x мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама асосаш эътимоднокист. дар ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди touchfood соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. топи моро нимҳимоятгари колумбиягии River Plate Хуано Кинтеро оғоз мекунад. дар рақобат зидди Расинг Кинтеро аз зарбаи ҷаримавӣ ба қарор омад ки рост ба дарвоза зарба занад, ҳолон ки ҳамдастагонаш партофтро интизор буданд. футболбоз хело зебо гол зад. ба фикри мо ин голи арзанда барои ҷои даҳуми топи мо аст. Златан Ибрагимович ҳамасола моро бо голҳои зебо хурсанд мекунад ва имсол ҳам ӯ ин корро кард. бо он нигоҳ накарда ки Златан беҳтарин бомбардири MLS нашуд, ӯ қариб ҳар бозӣ голҳои зебо ба ҳадаф мерасонид. яке аз чунин голҳо дар ҷои нуҳуми рейтинги мо қарор гирифт. дар лаҳзаҳои охири бозӣ бо New England Revolution Ибра тӯбро бо қафаси синааш дошта бо зарбаи пуштонакӣ онро дохили дарвоза кард. мутаассифона кӯшишҳои Златан басанда набуданд ва дар он бозӣ дастаи ӯ шикаст хӯрд. голи навбатӣ ба стили Ибрагимович хело монанд аст, аммо ин голро футболбози даниягии дастаи Лехи Полша Кристиан Гюткиан ба ҳадаф расонид. бозии Заглембе зидди Лех хело дилгиркунанда буд, аммо дар дақиқаи 94 мухлисон шоҳиди голи хело зебо шуданд. Кристиан дар ҳоле ки пушташ ба дарвоза гардонда буд, баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ тавонист тӯбро бо пушти пояш ба тури дарвоза занад. айнан мисли голи Ибрагимович ин гол ба натиҷаи ин бозӣ ягон таъсир накард. голи Лионел Месси ба дарвозаи Ливерпул аз зарбаи ҷаримавӣ беҳтарин голи мавсими гузаштаи Лигаи Чемпионҳо эътироф гардида буд. магар мо метавонистем ки ин голро ба рейтингамон дохил накунем. агар шумо ҳайрон шуда бошед ки чаро ғолиби шашкарда туби тиллоӣ дар ҷои ҳафтум қарор гирифт, пас ғам нахӯред, ӯро шумо дар ин топ боз вомехӯред. футболбозони израилӣ кам голҳои зебо мезананд, аммо Эран Захаби ин корро кард. дар дақиқаҳои охири бозии Гуанжао Фули футболбози израилӣ бо зарбаи зебои Рабона ба дастааш пирӯзӣ овард. дар ҷои панҷум голи Сонхомин. худ ин гол ба дарвозаи Бортмунд голи оддӣ буд, аммо коре ки Сон то задани гол анҷом дод арзандаи таҳсину офарин аст. дар дақиқаи 32-ми бозӣ Сонхомин бо тӯб 70 метр давид ва аз 7 бозингарони рақиб гузашт ва он факт ҳайрон мекунад ки футболбози кореягӣ ногаҳон ба топ футболбоз табдил ёфт ва ҳар рақобат бозии хело зебо нишон медиҳад. бозии Байер ва Лейпциг моҳи апрел фаромӯшнашаванда буд. 6 гол дар 90 дақиқа ва ғалабаи меҳмонон бо ҳисоби 4-2. голҳои бисёр ба Лейпциг кифоя набуданд ва дар охири бозӣ Матеис Куня хост ба рейтинги имрӯзаи мо дохил шавад. футболбози бразилӣ бо финти зидан хело зебо рақибашро гузашт ва аз болои сари дарвозабони Байер гол зад. ба фикри мо ин гол ба ҷои 4-ум арзанда аст. сегонаи беҳтарин голҳоро боз як голи Лионел Месси мекушояд ки он барои ҷоизаи Пушкаш номзад шуда буд. дар дори 28-уми Ла Лига Барселона дар меҳмонӣ Бетисро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. Лео дар он бозӣ хетрик кард ва голи сеюми ӯ хело зебо буд. дар дақиқаи 85-ум Лео гӯё бо дасташ тӯбро аз болои сари дарвозабон партофт. тааҷҷубовар аст вақте Лео оромона чунин голҳоро мезанад. голи дуюм голе ки дар ҷоизаи Пушкаш аз голи Месси беҳтар дониста шуд. моҳи феврал Дебрестен қариб буд дар майдони худ хол аз даст диҳад, аммо голи нотакрори футболбози 18-сола Даниэл Жари ба соҳибони майдон ғалаба овард. Жариро тренер дар дақиқаи 80 ба майдон баровард ва аз футболбоз ягон чиз интизор набуд. аммо Даниэл аввалин голи худро дар карьерааш ба ҳадаф расонид ва соҳиби ҷоиза шуд. офарин, як гол, як ҷоиза. шояд шумо бо мо розӣ нашавед, аммо барои ҷои якум бо голи Луис Суарес ягон рақиб набуд.
голи зебо бо пушти пой ба дарвозаи Малёрка бояд ба рӯйхати беҳтарин голҳои 10 солаи охир дохил шавад. ҷои арзандаи якум барои голи зебои Суарес. Яке аз мутахассисон оиди ин гол чунин гуфт: ин голи оддӣ бо пушти пой набуд. Якуме ки ҳимоятгар ба ӯ халал мерасонид. Дуюм дарвозабон дар мавқеи хуб буд ва сеюм туп дар ҳаво тоб хӯрда ба дарвоза даромад. чун рафти туп баъди зарба бо пушти пой боварнокарданист. чорум ҳамзамон ин монанд бо стили Рабона буд ва панҷум ин зарба ба кунҷи дарвоза рафт, ба ҷои дигар не. шашум худи бозигузорӣ хеле олӣ буд. ин маҳз ҳамон голе ҳаст ки имкон медиҳад мӯъҷизаи футболро ҳис кунӣ. дӯстон, шумо ба хиёлам аҳамият додед ки дар ин топ голҳои футболбозони дӯстдошта Роналдо, Салаҳ ва Неймар набуданд. аз рости ман барои онҳо имсол дар ин топ ҷой наёфтам. дар комментария навис кадом голи ин бозингарон зебо буд ва аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. бо шумо буд Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.